Дуруд, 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 дуруд ба ҳаводорони савту суруд ва нафарҳои ба дил наздику зидида дур, э ба фарсах зи ҳама дур, ба ҷазб аз ҳама наздик, ду ситора зи ту қутбему маҳи ҳамназаре нест. Ҳамин баъд чӣ хел буд? Аз ту бегонатаре нест, аз ту бегонатаре нест, аз ту наздиктарам нест. Ҳама раҳ рафтаму дидам, ки ту ҳастӣ, дигаре нест. Э бас фарсах зи ҳама дур, ба ҷазб аз ҳама наздик, ду ситора дизи қутбему маҳи ҳамназаре нест. Салому алайкум. Умедворам, ҳама каса хуб ҳастед, тинҷ ҳастед. Иншоаллоҳ, ки ҳама каса хубу нағзу тинҷ ҳастед. Ҳоло ҳамон як масъала ку, як аввал диққати назар кунед. Шумо як бор биёбед, ки ҳамҷи кадом гӯшаи ватан аст. Ина, марҳамат, кадом гӯшаи ватан аст? Алайкум барсалом. Амир, қариб ёфтӣ, Амир. Пеш Қараболо, дуруст, 100% пеш Қараболо. Зинда бошед, саломатиҳо хуба, коро хуба, ҳама тинҷай. Филми Бефарзанда пешниҳодтон кардам дирӯз, лек дастгирии шумо кама. Чорум қисмаша пешниҳод кардам, лек шумо дастгиритон ба дараҷаи олӣ сустай. Қисмати панҷ, иншоалло, дар нақша дорем, ки бояд шавад. Дурустай, пеш Қараболо аст, ёфтем шумо, дурустай. Деҳотӣ, иншоаллоҳ, сум шавад, боз мешавад. Ватанро тарафи ипподром. Алайкум барсалом. Шумо дига ҳама каса хуб, саломатиҳо хуб. Мехоҳам, ҳамеша хуб бошед, соз бошед, тинҷ бошед, нағз бошед. Зиндагии ободу осуда насибатон буд. Ҳамеша дарду ғаму андӯҳ аз саратон дур бошад. Ку, шумо гап занед. Қатъи чизомо безор кардем. Шеъри ғарибӣ. Гаштам ба ҳазор азмон, гаштам ба ҳазор армон аз мулки ғариб. Дидам ҳамаро гирён дар мулки ғариб. Саддоду дареғи дуни, саддоду дареғи ранҷи дунёи ғариб, дунёи пур аз ҳасрату танҳои ғариб. Як кор кун, манда набарояд ҳамин чизотон. Бародари азизи, апаи азизи, мо ай худу садсолаҳо дур ҳастем. Садсолаҳо мо ба дар корам нестӣ, лозимам нестӣ. Биги, ҳамин бояд чёрный кун ё канала удалить кун, тамом, ай пас кораша. Ина, ҳозир ман заблокировать мекунам. Худи дига моро дар кор нестӣ, бародари азиз, мо эҳтиёҷ ба туям надорем. Ина, ҳамон кори гуфтагӣ, як гуфтии худат кардем. Дига садсолаҳо моро дар кор нестӣ, ай пас корат шавад. Дига ҳама каса хуб, саломатиҳо хуб, кору боро хуб, мудоми хуб бошед. Мо ҳамҷи Қараболо як бародар бемор аст, хабар мегирем, боз аз паси кор мешавем. Шумо худтона эҳтиёт кунед, худтона ҳамешагӣ дӯст доред, то дигарҳоро дӯст доштан тавонед. Иншоалло, мунтазир шавед, сериалҳои нав, қиссаҳои хуб дар пеш ҳастанд. Худо ҳофиз.